25 декабр президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳунро ба истифода доданд. ифтитоҳи ин иншоот дар доираи тадбирҳои созандагию бунёдкорӣ ва бо мақсади таҳкими заминаҳои моддиву техникии сохторҳои ҳизбӣ амалӣ гардид. сохтмони бинои кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун ҷиҳати амалӣ намудани ташаббуси наҷиби пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба ифтихори ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии тоҷикистон роҳандозӣ шудааст. мо ҳизбони ноҳияи ҷайҳун изҳори сипосу миннатдории худро ба раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баҳри чунин шароити созгор фароҳам овардан ба кормандони кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун баён менамоем. аз ин дастгириҳои раиси муаззами ҳизби халқи демократии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон мо ҳизбиён рӯҳу илҳоми тоза гирифта фаъолияти худро беш аз пеш дар асоси оинома ва барномаҳои ҳизбӣ боз ҳам ҷоннок менамоем. қобили зикр аст ки бинои пешинаи кумитаи иҷроияи ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар ноҳияи ҷайҳун ҳамагӣ аз 3 утоқи корӣ иборат буд ва барои фаъолияти самараноки кормандон шароити мусоиди корӣ фароҳам набуд. бо назардошти афзоиши ҳаҷми фаъолият ва зарурати беҳтар намудани шароити корӣ тасмим гирифта шуд ки бинои нав бо талаботи муосири меъморӣ ва шаҳрсозӣ бунёд гардад. бинои нав аз 6 ҳуҷраи корӣ, китобхона, ҳуҷраи волонтёрон ва маҷлисгоҳ бо 60 ҷойи нишаст иборат буда дар он барои қабули шаҳрвандон, баргузории чорабиниҳои сиёсиву маърифатӣ ва фаъолияти мунтазами ҳизбӣ тамоми шароити зарурӣ фароҳам оварда шудааст. ин ғамхориҳо ва дастгириҳои пайвастаи президенти ҷумҳурии тоҷикистон раиси муаззами ҳизби халқии демократии тоҷикистон мо ҳизбиёнро водор месозад ки аз ҳарвақта дида бештар кор намоем ва пешрафту шукуфоии тоҷикистони азизро ҳамчун ҳизби пешбарандаи ҷомеа таъмин намоем. зимни боздид аз бинои нав сарвари давлат ба сифати корҳои сохтмонӣ ва шароити фароҳам гардида баҳои баланд дода таъкид намуданд ки таҳкими фаъолияти сохторҳои ҳизбӣ дар маҳал ба баланд бардоштани маърифати сиёсӣ, таҳкими ваҳдати миллӣ ва татбиқи самараноки сиёсати давлатӣ мусоидат менамояд.